ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини рахштаҷӣ. дӯстони азиз, дар имзо навор мошинои арзон ва мошинои советский ва мошинои қимат ва трактор ва ғайраҳо мошинҳоро омода кардагем бардорон пешкаш шумо мекунем. видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорем бардорон ва дар комментариё нависем ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора мо дар видеои оянда пешкаш мекунем. дӯстон, агар шумо ҳамин хеле мошини фурӯшӣ доред ки хона, замин, квартира бардорон, ҳамин хел роӣ кунед, ҳамин хел мошинотона бардор дар номерои имо, ватсапи мо дар видеои оянда реклама мекунем ки бо мо тамос гирем, мо маслиҳат мекунем, реклама мекунем. дӯстони азиз, курси имрӯза бошад 1000 рупӣ баробар аст ба 154 сомонию 7 дирҳам. бардорин азиз, аз шумо хоҳиш мекунем ки видеонавори моро поделиса кунен, бошад видеоро сар мекунем. рафтем якум мошини фурӯшӣ. якум мошини фурӯшӣ бардорин азиз, Opel Astra F1 хатчбек аст. соли бароишаш 1996 аст. сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 6 литр, коробкаш механика, сайзистани мошин беҳтарин. бардорин азиз, мошин задагӣ пуштагӣ надорад, балонош 80%, ходовой 100% кардагӣ, люк дора, монитор, задни камера, ҳамаш. бардорин азиз, 8 моҳи дигар ҳуҷҷат дора. бардорин азиз, мошин диска писка задагӣ, балонош как надай, бе ягон камбудия. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 30000 сомон. кадоми харидори аниқа гуфтагӣ, бо арзон ҳам мекунем, муомила мекунем гуфтагӣ, яъне ки свеча хеле сафед раднои хушай. бардорин азиз, марҳамат дӯстон, кадомитон харидор шуда, дар номерашон 24 соат кор мекунад, метавонен маълумоти пурраша гирен. мегзарем бардорон ба дим мошини фурӯшӣ. дим мошин бардорон хундаи санъат аст. соли бароишаш 1997 аст. сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 8 литр простой. бардорин азиз, мотораш 8 простой, коробкаш механика, сайзистани мошин хубай. мошин дар ҳолати хуби техникаи мошина ба сабаби фурӯхтанаш ки ягон кас неста ҳай кана. бардорин азиз, мошин соза гуфтагӣ соҳибаш қарор дорад дар ноҳияи Восе. бардорин азиз, дар маҳаллаи деҳаи Андреев. дигар маълумотча хайхтон мегирен. нархаш 15000 сомон. бо кадоми харидори аниқаи наличи сум дора гуфтагӣ, бо арзонам мекунем, муомилаам дорад. рақамҳои Тоҷикистоншон кор мекунад. бардорин ва рақамҳои Россияшон ҳам ҳастай. дар ин рақамҳо имом ҳаста. бардорин ва ватсапам метавонед дигар маълумоти пурраша гирен. агар шумо ҳамин хел мошини фурӯшӣ доред, мехоҳед реклама кунед, ки замин, квартира, ки хона, дар номерои имо, ватсап роӣ кунед. бардорин азиз, мо дар видеои оянда реклама мекунем. мегзарем аз сеюм мошини фурӯшӣ. сеюм мошини фурӯшӣ мо бардорин азиз, Daewoo Nexia свети ҳамин хел сафед аст. соли бароишаш 1996 аст. сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 6 литр, коробкаш механика. бардорин азиз, мошин дар ҳолати хуби техника гуфтагӣ соҳибаш. бардорин маълумотча кам роӣ кардагиан. хай кадомитон агар ҳамин хел мошин дар кор боша, хариданӣ бошен, метавонед ки занг зан маълумотча аз соҳибаш пурсед. бардорин азиз, мошин қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, нархаш 10000 сомон. бардорин азиз, нашод арзон, дигар ягон чиз гуфтагӣ нест. хай на рақамҳошон метавонед маълумоти бештараша гирем. бардорин азиз, аз шумо хоҳиш мекунем ки ҳамин видеои моро имконият бошад дар имо ва ба дигар чизотон, дар дигар сайтон агар имконият бошад, силкаша поделиса кунем. бардорин азиз, хела дастгирӣ мешавед. раҳмат барои дастгириётон. мегзарем бардорон ба чорум мошини фурӯшӣ. чорум мошини фурӯшӣ мо бардорин Opel Astra J. соли бароишаш 1999. бардорин азиз, сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 6 литр, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техника. бардорин мошин 100% бе ягон камбудия. мошин як даст гаштага, мошин ай вагони гирифтага, то ҳозира фақат дасти як одамда, фақат соҳиб шудага, фақат ҷои корхона рафта омадага гуфтага, ҳуҷҷатош 1 сола кардагӣ тавра, бе ягон камбудия, балонош танировка, ҳамаш 100%. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 47000 сомон. бо кадоми харидори наличия гуфтага, бо ягон чи муомилаам мекунем. рақамҳошон дар рӯи экрани шумо. марҳамат, маълумоти бештараша метавонен гирен. панҷум мошини фурӯшӣ. панҷум мошини фурӯшӣ бардорон ВАЗ 21099 молодежни кардага, соли бароишаш 2000. бардорин азиз, сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 6 литр, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техника. бардорин мошин ай учёт снимат кардага, мотораш карбюратор. бардорин азиз, мошин варианти алиши ҳам дора гуфтага, метавонед пешниҳод кунед. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 12000 сомон. бардорин азиз, нашод арзон ҳеҷ гуфтагӣ нест, не ки алиш мекунем гуфтага, не ки ради интерес занг назанам гуфтага, хоҳиш кардага соҳибаш. хай кадомитон алиш кардане харидане метавонен дар ҳамин рақамҳо занг зан, маълумоти бештараша гирем. шашум мошини фурӯшӣ.
шашум мошини фурӯшмо бардорам Toyota Mark D бардорам ки хоҳиш карда буданд варианти хуб барои шумо Toyota Mark D соли барои 1997 аст судишвариш бензин газ дорад кор мекунад объем мотораш 2.5 литр коробкаш автомат аст системи мошин беҳтарин бардор газаш евро 4 бардорин азиз 4 та балои нав дорад хардавоиш нав кардагия маслаш алиш кардаган мошин бе ягон камбуди 8 моҳи дига ҳуҷҷат дора гуфтага бе ягон камбуди ҳамаша кагнада кардагия нархаш 24000 сомона бардорин азиз бо кадоми харидори аниқа гуфтага бо муомила мекунем мошин дар шаҳри Душанбе қарор дар куҷоша номаълумай соидаш мокри асфалт бардор чӣ хеле десен марҳамат агар харидор бошед метавонед маълумоти пурраша гиред. мегзарем бардорам ба ҳафта мошини фурӯшӣ ҳафта мошини фурӯшӣ бардорам нами мошини дӯст медоштаги дунай ваз 2107 аст соли бароиш 2012 бардорин азиз судишвариш бензини холия мошини тоқа бензин кати гаштаги объем моторош 1.7 литр коробкаш механика бардорин азиз мошин дар ҳолати хуби техникаи балонош миёна хадавои кардагия 11 моҳи дига танировка дора бардорин азиз дига маълумоти пурашахай кадом харидор бошед мегирен мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад нархаш 36000 сомона бардорин азиз бо кадоми харидори аниқа бо арзон ҳам мекунем гуфтагия бо алиш ҳам мекунем гуфтагия солаш 2012 бардорин азиз сайсянаш беҳтарин мошин вақти як даста маълумоти бештараш ҳам метавонем бардор дар ҳамин рақамҳо гирем. мегзарем бардорам ба ҳаштум мошини фурӯшӣ ҳаштум мошини фурӯшӣ бардорам ваз 2110 молодёжни кардагия соли бароиш 2003 бардорин азиз судишвариш бензин газ дорад кор мекунад гази евро 4 бардорин азиз объем моторош 1.6 литр коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин ягон ҷо задаги пӯшидагӣ надорад гуфтагия соҳибаш 1 сола ҳуҷҷат дорад ва 1 сола танировкаи 50% кардагия бардорин азиз мошин бе ягон камбудия балонош навай ҳамаш қоидави гуфтагия соҳибаш мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахта бардорин азиз нархаш 26500 сомона бо кадоми харидори аниқа бо арзон ҳам мекунем гуфтага ва варианти алишия ҳам дорад бардорин азиз рақамошон дар рӯи экрани шумо кадом алишия ё ки метавонед харен дига маълумотшо метавонед гиред. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ наҳум мошини фурӯшмо бардорин азиз Mercedes Benz C-класс бардорин азиз соли бароиш 1999 аст судишвариш бензин газ дорад кор мекунад объем моторош 1.8 прасо бардорин азиз гази верачор ҳам дорад коробкаш механика системи мошин беҳтарин бардорин азиз мошин тоза гаштага гуфтага салон тоза мошин кондитсионер дорад ҳуҷҷатош 6 моҳи дига танировка 4 моҳи дига мондагия балонош 80% бардорад хадавои кардагия пӯшидагӣ надорад гуфтага соҳиб бардорин азиз светаш ҳам хе серебристия мошин как надай мошин қарор дорад дар ноҳияи қабодиё нархаш 77000 сомона бо кадоми харидора гуфтага бо арзон ҳам мекунем муомила ҳам мекунем гуфтага дар пеши капот ё ки нархона гап занед савдо мешавад рақамошон дар рӯи экрани шумо бардоред маълумоти бештар то метавонед дар ин рақамҳо занг занед пурсен ногуфта намонад ки бардорон як бор дига такрор шавад ки мошини фурӯшӣ дошта бошед ки хона замин дар номеро имо WhatsApp рӯй кунед мо дар видеои оянда реклама мекунем. мегзарем ба даҳум эълони навбатӣ даҳум эълони навбатӣ мо бардорин аст трактор Techila бардорон ки хоҳиш карда буданд трактора нав i0 ремонт кардаган бардор полни худ краска кардаган балоношам навай системаш хубай гуфтагия соҳибаш трактора капитални ремонт i0 кардаган гуфтага ҳамаша айсар кардаган трактор қарор дорад бардорам дар шаҳри Ваҳдат нархаш 40000 сомона бо кадоми харидори аниқа гуфтагия наличи бен трактор ай пеш бинем гуфтага бо савдо ҳам мекунем трактор беҳтарин гуфтага ҳолаташ дар ҳолати хуби техника рақамошон дар рӯи экрани шумо бардорин азиз кадом агар харидор бошад метавонед занг занед маълумоти пурраша ҳамин рақамҳо гиред. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ 11 бардорин аст Hyundai Starex мусофиркаша бардорин азиз соли бароиш 2002 судишвариш дизелай турбодизелай бардорин азиз объем моторош 2.4 литр коробкаш механика системи мошин беҳтарин бардорин мошин как нада кардагия мошина балонош навай хадавои кардагия 10 моҳи дига ҳуҷҷат дорад 10 моҳи дига танировка бе ягон камбудия хадавои дорад бардорин азиз мошин қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ нархаш 50000 сомона бо кадоми харидора гуфтагия бо савдои хубам мешава гуфтагия рақамошон дар рӯи экрани шумо бардорин азиз метавонед дига маълумотша гирен агар имконият бошад бардорон ҳамин видеои моро падилиса кинед ҳамин силкаша дар имо ва дар дига сайтҳоятон имконият бошад ногуфта намонад ки бардорон чӣ мошине ки дар кора дар комментара
номшро хушрӯ карда нависем. Дар видеои оянда кӯшиш мекунем ки ёфта ба шумо пешниҳод кунем. ин буд 11та мошини фурӯши мо. То видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.